الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الحليم وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Модарон, падарон, бародарону хоҳарони азиз, бисёр дар як рӯзи хайр, бисёр дар як рӯзи мубораке, ки рӯзи қадр мегӯем, аз 26-уми моҳи мубораки Рамазон қарор дорем, ки ин шаб аз рӯи гуфти аксари уламову донишмандҳои исломӣ шаби қадр ҳаст. Якояки шуморо табрик ва таҳният мегӯям ва аз Аллоҳе, ки бисёр як зоти муборак аст, аз Аллоҳе, ки соҳиби қудрат ва тавоност, хоҳони ӯ ҳастам, ки Худои меҳрубон ҳам аз ин моҳи муборак ва ҳам аз ин рӯзи хайр, аз ин шаби муборак ҳамаи мо бандагонатро бархурдор бигардон ва подош ва савоби ин шабро ва ин моҳро дар номаи аъмоли ҳамаи мо нависонда бигардон. Ва Худои меҳрубон, чӣ гунае ки фармудӣ, ки вақте ки бандаи ман ба сӯи ман муроҷиат кунад, ба сӯи ман дуо кунад, ҳар хоҳишеро ки дорад, ман ҳеҷ гоҳ дасти ӯро холӣ бар намегардонам. Бо умеди ин, Парвардигори меҳрубон, ин моҳи муборакро, алалхусус ин шабе, ки шаби қадр меномем, Худои меҳрубон аз мо қабул бигардону ва Аллоҳи меҳрубон он подошҳову савобҳоеро, ки дар ин шаб ҳаст, ки ман иншоаллоҳ алҳол барои шумо гуфта мегзарам, Худои меҳрубон онҳоро дар номаи аъмоли мо нависонда бигардон. Бори дигар ҳамаи шумо бандагони хуби Худоро ба ин шаби бофазилат, бо ин шаби бисёр некӯ табрик ва таҳният мегӯям. Ва аз ин ҳолатҳое, ки бисёр ҳолатҳои қимат аст, хеле лаҳзаҳое ҳаст, ки бародарони азиз ва модарону хоҳарони азиз, ки ин рӯзҳо хеле рӯзҳои наздик монд, ин аз даст ки рафт, бо одами зинда, ки то оянда бо ба ин рӯзҳо расидана, зин лиҳоз бисёр рӯзҳои ғанимате ҳаст барои мо, ки дар ин рӯзҳо бояд мо дуоро фаромӯш накунем. Худои меҳрубон, имрӯз ки яке аз бисёр мушкилоте, ки хеле ва хеле мардуми моро сарсон кардааст, ҳаросон кардааст ва як ғамеро дар қалбҳошон ҷо карданд, ки инам бошад ин дард, ин бемории имрӯза ҳаст. Худои меҳрубон, бандагоне, ки то имрӯз аз ин беморӣ гузаштанд, Худоё, раҳмату мағфиратшон бигардон. Худоё, ваъда ҳаст, ки онҳо дараҷаи шаҳодат мебаранд. Ваъда ҳаст, ки ин моҳи муборак дарҳои ҷаҳаннам баста шудаву дарҳои ҷаннатат кушодааст. Худоё, он гузаштагонҳои моро аз ин марҳаматут бархурдор бигардон. Ва Худоё, имрӯз нафарҳое ҳастанд, ки дар бистари беморӣ аз ин дард ранҷ мекашанд. Худоё онҳоро шифои комил насиб бигардон. Худоё боқӣ бандагоне ки имрӯз сиҳатанд, то ҳол аз ин дард ба онҳо нарасидааст, Худоё онҳоро дар ин дард мубтало нагардон. Ва Аллоҳи меҳрубон дар ин рӯзҳо Худо баракат диҳад аксари мардуми моро, ки бисёр рӯзи дастгирӣ ҳаст, рӯзе ҳаст ки ба дастгирии инҳо чӣ қадар дилҳои бандагони Худо шод шуда истодаанд, даст мебардоранд, дар ҳаққи ин гуна бандагонаш дуо мекунанд, ки ҳақиқатан имрӯз ин хеле муҳим ва хеле зарур аст. Худованд ин бандагоне ки чӣ дар дохили кишвари моҳанд, чӣ дар хориҷанд, ки ҳамеша дасти ёрӣ доранд, дасти кӯмак доранд, Худоё инҳоро хайри эҳсонҳошонро қабул гардону ва Аллоҳи меҳрубон ҳамеша дасти инҳоро пур нигаҳдор, зеро ки инҳо лоиқи мол доштану лоиқи ин пулу ин ашёи дунёро доранд, ки дар баробари ин доштагишон бо раҳме доранд, инсофе доранд, ки дасти дигарона мегиранд. Худои меҳрубон имонҳомона комил нигаҳдор, ихлоси яқинҳомона ба дини Худо зиёд бигардон. Худоё мулкмон обод аст, боз ҳам ободу зебош бигардон. Худоё аз ҳама зарарҳо аҳли ин ҷомеаи моро, аҳли ин диёри моро дар паноҳи раҳмату исмату нигаҳ бидор. Ҷамеи бандагоне ки барои беҳбуду ободии ин миллату ин сарзамин саъй мекунанд, талош мекунанд, хеле ва хеле заҳмат мекашанд, Худоё ҳамагоншона аз ҷамеи офату балоҳо нигаҳ дору майлу муҳаббатошона бо ба сӯи динат зиёд бигардон. Биёем ба сари мавзӯе ки иборат аз шаби қадр аст. Ман аввал мехоҳам аз Қуръони азимушшан оятеро ки бо номи сураи Қадр, ки дар пораи сиюми аз Қуръон ҳаст, тиловат кунам, баъдан маъноҳои ин оята ба самъи шумо расонуму ва аз Худои меҳрубон хоҳони ӯ ҳастам, ки Худованд шуморо тавфиқ диҳад, ки ин шабро зиндадорӣ кунен, эҳё кунен. Ин шаб он фармудое ки инҷа ман ба самъи шумо иншоалло мерасонам иҷро кунен, то ин савобу ин подош ай даст натиҳем. Аъузу биллаҳи мин ашшайтони рраҷим. Бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим. Инна анзалнаҳу фи лайлатил қадр ва ма адрока ма лайлатул қадр. Лайлатул қадри хайрун мин алфи шаҳр. Таназзалул малаикату варруҳ фиҳа биизни раббиҳим мин кулли амр. Саламун ҳия ҳатта матлаил фаҷр. Садақа Аллоҳул азим. Бародарони азиз ва гиромӣ, модарону хоҳарони бисёр азиз, ин сураи муборака ба хотири он қадр ном гузошта шуд, ки дар аввали ояти аз ин сура номи қадр омад. Дар ҳар як сурае мебинем, дар ибтидош ҳар номе ки омад бо ҳамун ном ӯра номгузорӣ карданд. Ин сураи муборака иборат аз 5 оят аст ва ба гуфтаи аксари муфассирин дар Маккаи Мукаррама нозил шудааст. Маънои ина чӣ маъно мекунанд? Гӯш меандозем бо маъноҳош. Инна анзалнаҳу фи лайлатил қадр. Аллоҳи меҳрубон гуфт: мо дар ин шаб Қуръонро нозил кардем. Бародарони азиз, Қуръон Аз лавҳи маҳфуз, ай назди Аллоҳи меҳрубон, ба осмони дунё ҷамъ иборат аз чанд ҳазор ояте ки ҳаст ва иборат аз 114 сурае ки ҳаст, дар осмони дунё нозил шуд ва тадриҷан бо замону бо вақти худаш дар давоми 23 сол ба воситаи ҳазрати Ҷабраил ба паямбари гиромимон нозил шуд. Бародарони азиз ва гиромӣ, барои чӣ ин шаб шаби қадр ҳаст? Оё дар тоҷикии мо ҳам калимаи қадр истифода мешавад, ки як дар ҳар як чизе ки агар мо мақсад хоҳем ки дар ӯ як нигоҳи неке монем ё ӯра хоҳем ки таърифу тавсиф кунем, мо ӯра қадрдонӣ мекунем. Яъне калимаи қадр ба маънои албатта чӣ ҳаст? Қадрдонӣ кардан. Ҳар чизе ки азиз бошад, маҳбуб бошад, ӯра мо мегӯем ин чиз бисёр чизи қимат аст, бисёр чизи бо қадр ҳаст. Худованд ҳам Қуръон ки бисёр қадр ва қимату арзиши баланде ки дорад, Аллоҳи меҳрубон гуфт: ин шабро мо ба хотири Қуръон қадр кардем. Яъне ин шаба қадру манзалаташ ба хотири чист? Ба хотири ин аст ки дар ин шаб Қуръон нозил шуд. Бародарони азиз ва гиромӣ, ҳақиқатан ҳадисҳое дорем дар инҷа дар боби Қуръон, ки аслан бисёри хоҳаро, модаро то ин замон суолҳои зиёде аз мо мекунанд ва ҳамагон фақат як суол доранд: оё дар шаби қадр мо чӣ намоз хонем? Албатта, модаро, хоҳарои азиз, ман аввалан Аллоҳро бисёр сипосгузорам, ки шумо аз ин масъалаҳое мепурсем, ки мақсад ин як нишонаи бандагиву нишонаи тавфиқи шумост, ки шумо мепурсем, ки мо ин шаба мақсад чӣ гуна сипарӣ кунем. Албатта, ин шаб ба худаш қоидаву қонунҳои худша дорад. Аз ин лиҳоз ин шаб фақат намоз надорад. Намозе мо надорем, ки махсуси шаби қадр бошад, ки иборат аз 2 ракат ё 4 ракат бошад. Лекин шумо метавонед нафарҳое ки дар ин шаб намозҳое ки нохонда доштен, яъне намозҳои қазое ки доштен, ки ҳукми вай дар мазҳаби мову шумо, мазҳаби поки имом Абу Ҳанифа воҷиб аст, шумо аз намозҳои қазоитон хонед, намозҳоеро ки фавт карда будед, намозҳоеро ки дар вақташ адо накардед. Шумо метавонед дар ин шаб ло илоҳа иллаллоҳ, ки афзали зикр аст, зиёд гӯед. Шумо метавонед дар ин шаб субҳоналлоҳ, алҳамдулиллоҳ зиёд гӯед. Шумо метавонед дар ин шаб барномаҳое ки иборат аз панду насиҳатанд гӯш кунед. Шумо метавонед дар ин шаб садоҳои Қуръоне ки ҳаст, агар хондаам ки натонед, ба гӯш карданшам шумо савоб мегиред, садои Қуръон гӯш кунед. Яъне бар амалҳои чангзанин, ки ҳамаи онҳо дорои аҷр ва дорои савоб бошад. Нашинен ихел гурӯҳ гурӯҳу ба тамошои кинову ё ин ки ба ғайбати якдигару ё ба суханҳои молояъне, суханҳои беҳуда қатӣ ин шаба сипарӣ кунед, зеро ки ин шаб ҳар дақиқааш, модарову хоҳарову бародари азиз, бисёр дақиқаҳои бо арзише ҳаст, ки ира аз даст натиҳед. Зин лиҳоз дигар чизи муҳиме ки дар ин шаб ҳаст, модарои хоҳарои азиз, хуш ба ҳоли он касоне ки Қуръон мехонанд. Бинед, паямбари нозанинмон чӣ мегӯяд? Мегӯяд: ан ибни Масъуд разияллоҳу анҳу қол қола расулуллоҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам: ман қараа ҳарфан мин китобиллоҳ فله حسنة والحسنة بعشر أمثالها ولا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. مادرها خواهر عزیز، پیامبرمون چی گفت؟ گفت هر شخصی که اگر در این شب قرآن میخواند، الله برای او پاداش میتد، برای او حسنات میتید. حتی بینین گفت اگر نفری که الف لام میم میخواند، الف لام میم، کسانی که قرآن میخوانند در ابتدای سوره بقره که در یک کلمه 3 حرف آمده است، الف لام میم گفته قاری های ما تلاوت میکنند. پیامبر نازنین گفت که من نمیگویم که در این کلمه که عبارت از 3 حرف است شما 10 ثواب میگیرید، بلکه الف 10 ثواب، لام 10 ثواب و میم 10 ثواب. در یک الف لام میم شما چیکار میکنین؟ شما 30 ثواب میگیرین. اکو برادرها و خیلی مادرای عزیزی من، شما بینید که قرآن عبارت از 650,000 حرفه. بین در کتاب عزیزای خدا جمع کردن، گفتن قرآن عبارت از 650,000 حرف. انکو وقتی که انسانی که در این ماه مبارک قرآن خواند، تو 650,000 حرفه به 10 ضرب کن، زیرا در هر یک حرف قرآن الله مهربان 10 ثواب وعده کرده است. من وقتی که ایرا ضرب کردم 6.5 میلیون حسنه، 6.5 میلیون اجر در نامه اعمال تو نویسانده می شود. خوش به حالت که اگر ایرا تو در یک ماه رمضان یک باره 2 باره اگر به شرط خوانده باشی، با در غیر این ماها عادتهای بندگان خدا همین است که دائم قرآن تلاوت میکنند. میدانین این قدر حسنات وقتی در پلای ترازوی اعمال تو میمانند، چی قدر برای تو خوشبختی و چی قدر برای تو خیر است. از این لحاظ خوش به حال آن کسانی که این شب را هم به زمین آنی که نماز قضا میخوانند، ذکرها را میکنند، بین از پند و نصیحت ها گوش میکنند، از آیت های قرآن گوش میکنند، حتی بگذار یگان ساعت کم که خوابم که کنند، و باز از قرآن وقتی که تلاوت میکنند چقدر ثواب، چقدر پاداش را شما بینید. در هر حرف 10 ثواب شما از نزد الله مهربان برخوردار میشین. من در اینجا آیت‌های را از قرآن گرفتم در سوره مبارکه فاطر. الله مهربان گفت ان الذين یتلون کتاب الله و اقاموا الصلاة و انفقوا مما رزقناهم سرا و علانیه یرجون تجارتا لن تبورا. خوب گوش کنین چی میگد الله مهربان. کسانی که بین درباره 3 نفر میگد خدای مهربان، آن کسانی که از قرآن تلاوت میکنند، یک نفرش. دوم، آن کسانی که نماز را همیشه پایبندند، هیچگاه مقصد هیچ کار دنیا مانع نماز اونها نمی شود. ولی من در حدیث خواندم کسی اگر در یک روز 10 آیت خواند، 10 آیت، 10 آیت همین جمع اگر بگیری همین 2-3 دقیقه تر میگیرد. 10 آیت خوانی اگر، میگد خدای مهربان تر از زمره آدمان غافل نمی نویسد، به زمین آنی که چقدر ثواب بگیری. و هر کسی که اگر دویم نفرش کسانی که برپادارنده نمازند، 3 کسانی که آشکارا و پنهان از مالشان خیر میکنند. درباره این 3 نفر الله در سوره فاطر آیت 29 چی گفت؟ کسانی که خب همیشه قرآن میخوانند، نمازهاشون ادا میکنند، از مالشان آشکارا و پنهان خیر میکنند، یرجون تجارتا لن تبورا. Бародарои азиз, мега инҳо дар як тиҷорате даст заданд, ки ҳеҷгоҳ тиҷорати инҳо касод намешавад. Яъне бин, тиҷорати инҳо ба курси доллар кор надорад. Доллар боло меравад, поён меравад. Тиҷорати инҳо ба карантин кор надорад. Тиҷорати инҳо ба сиёсату ба муомилаҳои мисол дунё кор надорад. Мега вақте инҳо аз Қуръон тиловат карданд, намоза хонданд, аз молшон эҳсон карданд, ман инҳо ба тиҷорате даст заданд, ки ҳеҷ гоҳ тиҷорати инҳо касод намешавад, ҳеҷ гоҳ тиҷорати инҳо, гӯем, банкрот намешавад. Яъне дар ивази ин тоаташон, дар ивази ин аъмолашон ҳамеша аз пеши Худо подош гирифтисанд. Ҳеҷ гоҳ подоши инҳо кам намешавад. Бин, Аллоҳи меҳрубон чӣ як мисоли зебое мезанад, ки мақсад шумо коре кунен, ба ин кор пойбанд шавен, шумо ҳеҷ вақт ҳаракаттон, амалтон зоеъ намешавад. Бародарои азиз ва гиромӣ, инҷа ҳадисе дорем дар ин боб. Ҷаноби имом Мунзирӣ дар китобаш меорад аз номи ҳазрати Абдулло ибни Умар разияллоҳу анҳумо: анна Расулаллоҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам қол: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. Чӣ сухани зебое! Рӯзатон, ин рӯзаеро, ки шумо гирифтин, ин Қуръонеро, ки дар баробараш хондин, мега ҳарди инҳо рӯзи қиёмат барои соҳибаш талаби шафоат мекунанд, талаби кӯмак мекунанд. Бин, яъне рӯзаи доштад, Қуръони хондад, инҳо пеши Аллоҳи меҳрубон барои ту талаби шафоат мекарданд. Чӣ хел талаби шафоат мекунанд? Инҳо бо забон меоянд. Инҳоро Худованд забони гӯё метад, ҳам рӯзаи доштата, ҳам Қуръони хондагита. Инҳо бо забони ҳол пеши Парвардигор чӣ мегӯянд? Пеши Аллоҳи меҳрубон мегуфтааст: يقول الصيام, рӯзаи доштат мегуфтааст: ай Рабби, э Парвардигори меҳрубони ман, э Холиқи яктои ман, منعته الطعام والشهوة فشفعني فيه. Мегуфтааст: Парвардигори меҳрубон, ҳамин бандаи ту ба хотири ман, ба хотири ман, ки ту мара бар зиммаи ин фарз гардонӣ, ки рӯза бидорад, ин одам имконияти таом хӯрдан дошт, гурусна буд, ташна буд, хоҳишаш бар ҳамон буд, вале тоқати дар ҳамон гуруснагӣ кард, тоқати дар ҳамон ташнагӣ кард, ва шаҳва, ва хоҳишаш ба хонумаш, ба арӯсаш наздик шудан буд, хеле ва хеле барои ин хоҳиши зиёд дошт, вале ба хотири ман ин корро накард. فشفعني فيه. Парвардигоро, шафоатш кун, Парвардигоро, ёрдамш кун, Парвардигоро, дар байни ин мардум шармандаву хиҷолатш накун, Худои меҳрубон. Бин, рӯза, бародарои азиз, ин хеле ва хеле бисёр як, алҳамдулилло, марҳамате ҳаст, ки вақте рӯза мияв, аз ту пуштибонӣ мекунад. Дигар ويقول القرآن, Қуръоне ки хондӣ, Қуръонеро ки тиловат мекунӣ, ин меояд. Ин чӣ мега? Ай Раббӣ, Парвардигором, Аллоҳи меҳрубон, منعته النوم بالليل فشفعني فيه. Худоё, ҳақиқатан дар чашмош хоб буд, муҳаббатшам бар хоб буд, хаста буд, лекин аз ман тиловат мекард, аз ман қироат мекард. فشفعني فيه. Худои меҳрубон, шафоатш кун, Худоё, ёрдамш кун, Худоё, кӯмакш кун. Баъд паямбармон чӣ гуфт? قال فيشفعان. Пас Аллоҳи меҳрубон ба хотири ин рӯза, ба хотири ин Қуръон бандагонша чӣ кор мекунад? Бандагонша шафоат мекунад, бандагоне ки рӯза доштанд, бандагоне ки Қуръон хонданд. Бародарои азиз ва гиромӣ, дар ин маънои ҳамун إنا أنزلناه في ليلة القدر, мо дар ин шаб Қуръонро нозил кардем. Ман як оята нигаҳ кардум, дар зирш муфассиро бисёр як гапи ҷолиб овардан. Зин хотир ира мегуму тафсири ояти дуюмда мегзарам. Ояте дорем дар сураи Исро, ояти 9. Аузу биллаҳи минаш шайтони раҷим. Инна ҳазал қуръон яҳди лиллати ҳия ақвам ва юбашширул муъминин аллазина яъмалуна солиҳот анна лаҳум аҷран кабира. Ин Қуръон, Аллоҳи меҳрубон мегӯяд, мардумро ба роҳи раҳнамоӣ мекунад, ки росттарин ва устувортарини роҳҳо барои расидан ба саодати дунё ва охират аст. Яъне ин Қуръон, бародарои азиз, моро раҳнамоӣ мекунад ба устувортарину росттарини роҳ. Ин китоб барои ҳамин омадааст, ки мардума ҳидоят кунад, мардума ба роҳи саодати дунё охират расонад. Мега вақте ки ҳамин Наполеон, бародарои азиз, бисёри шумо ки ин нома шунидагин, Наполеони Бонапарт, ин мард миллаташ франсуз буд, ин ана бигем императори ҳамон Франсия буд, ин хеле одами сиёсатмадор, сиёсатшинос, бисёр як полководец гӯем, тарҷумаш мекунанд, таҳлилш мекунанд. Хеле мактабҳои бигем ҳарбӣ хондагӣ. Ҳатто шумо таъриха хондем, ки солҳои 812 ҳатто ҳуҷуми бо 600 ҳазор аскараш ҳуҷуми бар ҳамин Россия карда буд. Мутаассифона, дар давоми 6 моҳ шикаст хӯрд, ки бозгашташ бо ба сӯи ватанаш ҳамагӣ 30 ҳазор аскарша зинда дарёфт кард, дигар ҳамаша талаф дод. Ана ҳамин Наполеон, бародарои азиз ва гиромӣ, мега вақте ки фикр кард, андеша кард, ки чӣ гуна ман ҳамин давлатҳои исломиро забт карда бигируму мақсад зери тасаллути давлати Франсия бигзорам, яъне ҳамеша аз мо итоат кунанд. Мега вақте дар ҳамин андеша буд, ёрдамчиёша гуфт, ки ҳамин маркази мардуми мусалмон дар куҷое? Гуфтанд, дар Миср. Ба Миср омад, вале ҳамун тарафи Александрия омад, тарафи Қоҳира омад. Баъд мега китобхона дуромад, китобхона да даромаду китобхонаи калони Миср да даромад. Баъд гуфт, аз ҳама китоберо, ки ҳамин мусалмонҳо эҳтиром доранд, мехонанд, хоб, қадр мекунанд, кадом китоб аст? Гуфтанд, ино китобе доранд ба номи Қуръон. Гуфтанд, ҳамун китоба бар ман нишон диҳед. Китоб овардан, нишон доданд. Мега вақте ки китоба нишон доданд, мега вақте ҳамта кушодуш, Аллои бузург мега ҳамин сураи Исрора, ҳамин оятеро, ки ман хондум, инна ҳазал қуръон яҳди лиллати ҳия ақвам, ҳамин оят да мега чашмаш расид. Гуфт, ко ҳамира хонен. Мега дар унҷо мутахассисо будан, хонданд. Гуфт, чӣ маъно дорад? Гуфт, маънош ана ҳамин маъное, ки ман кардам. Ин китобе аст, ки мардума ба сӯи роҳи рост, ба роҳи устувор, ба расидани саодати дунё ва охират ҳидоят мекунад. Мега вақте ҳамин сухана гӯш кард, албатта, бародарои азиз, Қуръон мӯъҷиза ёхи, ин бисёр як мӯъҷизаи бузурге ҳаст Қуръон, ки аз суханҳои ҷаноби Лоҳурӣ мегӯяд: нақши Қуръон чун дар ин олам нишаст, нақшҳои коҳину попо шикаст. Бибин, барбоддиҳандаи ҳамаи ҳамун динҳо мега ҳамин Қуръон шид. Фош гӯям он чи дар дил музмар аст, ин китобе нест, чизи дигар аст. Чун ба ҷон дар рафт, ҷон дигар шавад, ҷон чу дигар гашт, ҷаҳон дигар шавад. Ин Қуръон ҳамин хел китобе аст, ки, бародарои азиз, як тағйироти куллӣ медарорад. Ҳатто бин, фош гӯям он чи дар дил музмар аст, ин китобе нест, чизи дигар аст. Вақте Наполеон ки ира дид, вақте Наполеон ки ира хон, бародарои азиз, дарҳол мегӯяд гӯш андохт ва рафт ба кохш, рафт дар ҷое, ки истироҳат мекард. Ҳамин сухан хеле барои ӯ мақсад таъсирбахш буд. Паго омад, аз дигар оятҳои Қуръон барои ӯ маъно карданд. Рӯзи дигар омад, боз аз ҳамин китоб боз тиловатш карданд. Баъд гуфт, ман як суол дорам: ҳамин китоба мардум чӣ гуна пазироӣ доранд? Ҳамаи ҳамин мардум, гӯ, ҳамин китоба медонанд? Гӯ, ҳамаи мардум китоба медонанд, ҳамаи мардум ин китоба мехонанд. Гуфтанд, ҳатто эътиқод доранд, ки и аз назди Худованд Ба паямбари охирузамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам нозил шудааст. Бародарои азиз, Наполеон дар ҳамин ҷа ду ҷумлаи бисёри бисёр бо арзише гуфт. Ҳар мусалмон дар зеҳнтон сухани Наполеона бигирен. Нагӯен, ки ин Наполеон одами бедин буд, барои мо чӣ дар коре. На, мегӯяд: мангар, ки чӣ мегӯяд, бингар, ки кӣ мегӯяд. Яъне шумо нигаҳ кунед, ки киҳо гап мезананд. Ҳар ҳарфе ки аз даҳани касе мебарояд, донишманд, ӯ як маъное дорад. Ӯра ҳар як инсон бояд барои худаш андеша кунад, дар гирди ӯ як тафаккуре дошта бошад. Зин лиҳоз Наполеон ду ҷумла гуфт: якеш ба зарари мо ҳаст, якеш ба фоидаи мо. Зеро Наполеон хост, ки тамоми давлатҳои исломиро забт карда бигирад. Баъди ҳамин Қуръон фикри ҳамин мардак тағйир ёфт. Бародарои азиз, анамин мӯъҷизаи илоҳӣ фикри, мега, ҳамин Наполеона тағйир дод. Ва илло ин мардак қувваву тавоноию қудрате дошт, ки тамоми давлатҳоро, мақсад, забт карда бигирад. Чӣ гуфт? Ҳамин ду ҷумла чӣ буд? Якташ ҳамин буд, гуфт: то замоне ки ин мардум бо ин китоб амал кунанд, бо ин китоб амал кунанд, ин китоба хонанд ва ин китоба агар дастурамали ҳаётишон қарор тиянд, инҳо ҳеҷ гоҳ хор намешаванд, залил намешаванд, муҳтоҷу муттаҳам намешаванд ва ҳеҷ давлати дунё инҳоро, мақсад, забт карда гирифта наметавонад. Хулосаи Наполеон якум ҷумлаш. Дуюм гуфт: мо вақте метавонем инҳоро забт кардаву муҳосира кардаву ғулом кардан, вақте метавонем, ки инҳо аз ин китоб фосила бигиранд, яъне инҳо ба ин китоб таваҷҷӯҳ накунанд, ин китоб дар муҳаббат набанданд. Аз ин китоб ки дур шиданд, мо дар болои сари инҳо ҳар чӣ хоҳем оварда метавонем. Бародаро, бинен, ин шаб ба хотири анамин Қуръоне, ки мисли даҳон Наполеонҳоро фикрҳошонро иваз кардагия, анамин қадри ин шаб ба хотири анамин Қуръон аст. Инна анзалноҳу фи лайлати лқадр. Аллоҳи меҳрубон дар дуо меояд, мега: ва ма адрока ма лайлату лқадр. Ҳоле бинед, ира мега истифҳом барои тафхимай, яъне суоле ҳаст. Ва ма адрока ма лайлату лқадр, чӣ чиз туро дононд, ки чист қадр, яъне ин шаб чӣ шаб аст, ту медонӣ? Ҳоле бинед, мо ин хеле ишораҳо дар ҳамин муомилаҳои тоҷикимонам дорем. Медонӣ фалони кияй? Медонӣ куҷо мерай? Аллоҳи меҳрубонам ҳаминҷа бин: шумо медонед, ки шаби қадр чӣ шаби қадр, ин чӣ шаб аст? Ва ма адрока ма лайлату лқадр, лайлату лқадри хайрун мин алфи шаҳр. Аллоҳро бинен, аку аз бузургӣ ин шаб боз дар ибтидо гуфт, ки ин шаб шабе буд, ки қадрш ба хотири нузули Қуръон буд. Инҷа боз мега, ин шаба мега, қадри дигараш ин аст. Бин, аз чанд, бигем, мақомҳо мартабаҳо ин шаб бархурдор аст. Гуфт ин шаба, гуфт, ибодатуш, ин шаба шаб зиндадориш беҳтар аст дар назди Аллоҳ аз 1000 моҳе, ки дар ӯ шаби қадр набошад. Бинед, яъне 1000 моҳе, ки дар ӯ шаби қадр набошад, ту агар рӯза мегирӣ, намоз мехонӣ, ҳаҷ мекунӣ, ҳар ибодате мекунӣ, мегӯяд, баробар ба ин шаби қадр намешавад. Азизои Худо, ҳисоб кардан, зиёда бигем аз 83-ву то домани 84 сол ибодата ту дар як шаб савоби 84 сола, бигем, ибодата дар як шаб дар номаи аъмолат Аллоҳи меҳрубон барои ту менависад. Бигзор агар ман 60 сол умр бубинам, 84-и дигара дар болош ман зам кунам, мешавад 144 сол. Ҳисоб кун, ки ман ба 144 сол ибодат пеши Худо рафтесам. Ба 60 солам не, 84 сол ибодати дигарам дорам. Агар Худованд насибам гардона ва ҳар сол ман рӯза гирам ва ҳар сол ман шаби қадр зинда бидорам, ин 84 84 медонӣ умри ту ба чӣ мерасад? Чӣ қадар фоида ва аҷри зиёд қати пеш Парвардигор меравад. Ҷаноби муфассир ҳазрати Муҷоҳид, ки Ибни Ҷарир аз номаш меорад, мега паямбармон дар байни асҳобаш як ҳикоя кард. Гуфт як марде буд дар бани Исроил, аҷиб марде буд. Мегӯяд ин мард аз шаб то рӯз ибодат мекард, аз рӯз то бегоҳ дар ҷиҳод буд, мега бар алайҳи душманои Худо меҷангид. Мегӯяд ҳамин ибодату ҷиҳодаш 1000 моҳ давом кард. Асҳоби пайғамбар мегӯяд аҷиб дар як ҳайрат афтоданд, таъҷуб карданд, чӣ марди хубе буд ки мега ҳамин оят нозил шуд: лайлатул қадри хайрун мин алфи шаҳр. Шумо дар як шабе ки ҳамира бо он тартибе ки ман гуфтум шаб зиндадорӣ кунин, баробари ана ҳатто савоби ҳамон нафаре ки шаб то рӯз намоз мехонд, рӯз то бегоҳ дар майдони ҷиҳод буд, ҳамонам дар номаи аъмолтон нависонда мешавад. Ман дар моҳи Рамазон барои шумо ҳадисе хондум бо ривояти ҳазрати имом Абу Ҳурайра, ки ҳадиси муттафақун алай буд, ҳадиси Бухорию Муслим буд. Ман сома рамазона имонан ва эҳтисобан ғуфира лаҳу мо тақаддама мин замби. Касе Рамазона аз рӯи эътиқод ба хотири савоб агар рӯза бигира, Худо гуноҳоша мағфират мекунад. Айнан бо ҳамин ҳадиси Бухорию Муслим бо ривояти ҷаноби имом Абу Ҳурайра паямбармон чӣ гуфт? Ман қома лайлатал қадри имонан ва эҳтисобан ғуфира лаҳу мо тақаддама мин замби. Касе ин шабро ҳам агар шаб зиндадорӣ кунад, айнан ҳамун подошеро ки дар Рамазон ваъда буд ки гуноҳот мағфират мешавад, гуноҳот мағфират мешавад. Бародари азиз, нагӯ ки ман 20 солу 30 сол гуноҳ кардам, нагӯ ман 50 сол гуноҳ кардам. Дар назди Парвардигора бахшиданаш ҳеҷ мақсад, ҳеҷ қадре ҳам надорад. Аллоҳи меҳрубон хоҳад 100 сола гуноҳи инсона мебахшад. Зин лиҳоз худаш ваъда дорад гуноҳотонам мебахшад. Барои чӣ бародари азиз? Барои чӣ инҷа дар калимаи гуноҳ омад? Зеро ягона чизе ки моро пеши Худованд сархам мекунад, хиҷолат да мемонад, ин гуноҳҳои мо ҳаст. Анами рӯи гуноҳ ҳаст ки дилҳомон сиёҳ ҳаст. Аз рӯи гуноҳ ҳаст ки моҳоро чӣ қадар мушкилотҳои зиёде фаро мегирад. Аз рӯи гуноҳ ҳаст ки қаҳтӣ меяд. Аз рӯи гуноҳ ҳаст ки бориш намеборад. Бибинед, аз рӯи гуноҳ ҳаст ки ҳатто меваҳомон ҳосил наметиҳад. Аз рӯи гуноҳ ҳаст ки дар коромон бисёри вақт барору баракат нест. Ҳамаи инҳо бародарои азиз аз рӯи гуноҳ мешавад. Ҳасани Басриро вақте пурсиданд беҳтарини рӯзи ту кадом рӯз аст? Гуфт ҳамон рӯзе ки агар ба Парвардигорум гуноҳ накунум, ҳамон рӯз гуфт барои ман беҳтарини рӯз гуфт ба ҳисоб меравад. Азизои Худо мегӯянд онҳо ки зи ман Худои ман мебинад, кофир бубинад, ба суҳбатам наншинад. Гар қиссаи худ пеши саге баргӯям, саг домани пӯстин зи ман барчинад. Ҳақиқатан мегӯяд ҳамин қадар шармандаям, ҳамин қадар гуноҳҳои зиёде дорам ки агар як одами номусалмон гуноҳҳои маро бибинад, бо ман ҳеҷ гоҳ ӯ ҳамнишин намешавад. Агар ҳамин гуноҳҳои мана пеши як саге агар баргӯюм, ҳатто ҳамун домани пӯстинша ҳамун сага мегӯяд аз ман бар мекунад. Яъне ба одами гунаҳгор ҳатто онҳо наздик шудана барои худ хоҳиш надоранд. Ҳатто мо дар ояти Қуръон дорем ки вақте ки инсон гуноҳ мекардааст, шайтон мегуфтааст инни бариу минка, ман аз ту вори бандае ки пеши Холиқат гуноҳ мекунӣ ман безорум. Балки чӣ мегӯяд? Ман аз Парвардигору метарсам. Яъне Аз ту безоруму аз Худо метарсум. Барои чӣ аз ман безорай? Барое ки ту мегам мубталои гуноҳ дар пеши Аллоҳи меҳрубон шудӣ. Ҳазрати Мавлавиро Худо раҳмат кунад, дар маснавиш меовард, мегӯ ҷадди ту Одам биҳишташ ҷой буд. Падартона мега вақте Худо бурд дар ҷаннат ҷо кард, ҷадди ту Одам биҳишташ ҷой буд, қудсиён карданд баҳри ӯ суҷуд. Тамоми малоикаҳо омада саҷдаш карданд. Як гуноҳ нокарда гуфтандаш тамом, музниби музниб бирав берун хиро. Вақте ки Аллоҳ гуфт бо ин дарахт наздик нашав, вақте сухани Худоро шикаст, вақте гунаҳгор шид, Аллоҳ аз ҷаннат берунш кард. Ба хотири чӣ? Ба хотири гуноҳи кардагиш, ба хотири нофармониш. Баъд ҳазрати Ҷалолуддини Румӣ инҷа агда шояд хеле ғазабнок мешававу баъд ба тарафи ҳамаи мо чӣ мегӯяд? Бин, мегӯяд ки ту тамаъ дорӣ ки бо чандин гуноҳ дохили ҷаннат шавӣ, э русиё. И боботон, падартон ба як гуноҳ берун шид, шумо ин қадар олудаи гуноҳину бо ин бо мехоҳем ҷаннат бирем. Хилас, барои ҷаннат рафтан мегӯяд ибодат дар кор. Барои ҷаннат рафтан ҳеҷ вақт олудаи ба гуноҳ шидан дар кор нест. Ҳеҷ гоҳ. Бародарони азиз ва гиромӣ, дар ҳазрати Алира як суханша дидам, бисёр сухани зебо гуфтааст. Мега вақте бо касе агар мулоқот мекард, мегӯяд чор тавсияш медод. Якум мегуфт, бачам мегуфт, бачаҷон, бандаи хуби Худо, дар ҳамин дунё мегуфт коре кун ки гунаҳгор нашавӣ. Як. Ду, бачаи ҷон, ба ғайри Худо бо касе паймони дӯстӣ набанд ки ҳар касе паймони дӯстӣ бастӣ ҳатман паймона мешиканад. Се, агар аз чизе суол карда шавӣ надонӣ, бугӯ намедонам. Чор, бачам, ҳамеша сабра барои худат интихоб кун. Зеро чӣ гунае ки мегуфт сар дар бадан чӣ нақш дорад, анамин сабрам дар ибодат ҳамин хел нақш дорад. Хулас, бародарои азиз, фаҳмидем ки беҳтар аз 1000 моҳ будааст ва касе ин шаб агар шаб зиндадорӣ кунад, Худо гуноҳҳоша мебахшад. Гуноҳҳоеро ки азизои Худо беҳтарин рӯзшон рӯзеро мегӯянд ки дар ӯ рӯз гуноҳ накарда бошад. Дар давоми ояти Қуръон чӣ хондем? Таназзалу лмалаикату варрӯҳ фиҳа биизни раббиҳим мин кулли амр. Дар ин шаб, бародарои азиз, дигар фазилаташ чиай? Ҳазрати Ҷабраил ҳамроҳи як тӯдаи малоикаҳо бар ҳамин замини мо меоянд, бо амри Худо меоянд, бо сипориши Парвардигор меоянд, барои ҳар амре ки агар биёянд. Вале дар зерш дар тафсир дидам, мега вақте меояну мисол ибодати бандаҳоро мебинанд, вақте меоянд зораву таваллову гирьяву талаби мағфирати бандаҳоро мебинанд, мега Ҷабраил малоикаро мегуфтааст ки биёед, мегуфтааст як ибодатера мову шумо назар андозем ки ин ибодат дар осмон дар байни мо нест. Биё як ибодатера мақсад тамошо кунем ки дар пеши Худо бисёр маҳбубият дорад. Ӯ чи аст? Вақте банда дастша мебардораву бо оби чашм аз Худо мағфирати гуноҳ мекардааст, Ҷабраил ҳамроҳи малоикаҳоро нигоҳ мекардааст, ба хотире ки ин амали бандара Худо дӯст медорад. Чизҳои аҷибе ки дар ин ҷо онҳо мебинанд анамин аст ки мо вақте ки болои ҷойнамозем, вақте тиловати Қуръон дорем, бибинем вақте ки зораву тавалло дорем, онҳо дар ин амали мо Ҷабраил ҳамроҳи малоикаҳо назар мекардааст. Дар ахири оят омадем, саламун ҳия ҳатта матлаи лфаҷр. Муфассиро мегӯянд ки мурод аз салом инҷода саломи фариштаҳо ҳам ба шаб зиндадорост. Яъне касое ки дар масҷид ку имрӯз ба воситаи ин беморӣ дарҳои масҷидҳо баста шуданд, на танҳо дар ҷои мо, дар рӯи олам. Муфассиро мегӯянд меоянд масҷидҳо мақсад ба қавмҳо нигаҳ мекунанд, меоянд дар хонаҳо ба мардуме ки дар алоҳидагӣ Парвардигора зораву тавалло доранд, Ба онҳо нигаҳ мекунанд, салом метиҳанд. Як маънош, мега, ин аст. Дигар маъношам ин аст, ки ин шаб шаби саломатист. Саломатӣ мақсад чи аст? Саломатӣ ин ки пеши Худо ту подошу аҷр мегириву дар ин шабам шайтон ба ту ҳеҷ гоҳ наздик шуда наметавонад. حتى مطلع الفجر, то вақте ки, мақсад, субҳ медамад, ҷамъи фариштаҳо баъд руҷ мекунанд ба сӯи осмон. Ин буд, бародарону хоҳарони азиз, маънои ин сураи муборакаи Қадр. Бозам дар охир ҳамаи шуморо ман табрик мегӯм, муборакбод мегӯм ва аз Худои меҳрубон хоҳони ӯ ҳастам, ки он тарзи шабзиндадориеро, ки ман аз гуфти азизои Худо барои шумо гуфта гузаштум, иншоалло, шумо ба ин пойбанд мешин ва аз Худо умед аст, ки дар ивазаш шумо аҷру савобҳое, ки ваъда буд, дар номаи аъмолтон нависонда мешавад. Худои меҳрубон тантона сиҳат кунад, имонтона комил нигаҳ дорад, боз ҳам ихлосу маҳбубиятотона ба сӯи дини Худо зиёд кунад. Бародарои ғариби мо, ки ҳар рӯз чӣ қадар зангҳои зиёде аз тарафҳои Русияву берун аз Русия бар ман мешаванд, ҳар ҷо бошен, Худо дар ҳифзу амонаш нигаҳтон дорад. Худованд шифотон тиҳад, Худо бемортон накунад, Худованд боз корҳотонда кушоиш диҳад, бо Аллоҳи меҳрубон ин роҳҳоро кушода кунаву бо шумо барои дидорбинӣ наздиконтону бои ватани маҳбубтон Худованд муваффақу муяссартон кунад. Аллоҳи меҳрубон ҳамаи таманниёту мақсудҳои моро бо фазлу карамат ҳосил бигардон ва, Худоё, ҳамеша дар паноҳи раҳмату исматат нигаҳмон бидор. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سلام عليكم ورحمة الله.